Салом духтаро, хуш омадем ба канали мо. Имрӯза видеои худа ман ҳамин магазини посуда сар мекунам. Имрӯз мо барои харидани посуда омадем ба бозори Корвон. Инҷа дабинен чӣ хел посудаҳои хушрӯанд, ҳамаш якдигариш фасон хушрӯанд. Инаи набор 5000 5000 метр мега гулои анор дора. Инаи набороам 5000 болонгиёш 8000. Нархошон ҳархела аст, смотря ҳамун набор да нигоҳ када. Баъд инаи наборо бирӯзовиҳои боло 10000, сиёҳҳоям 10000. Инаиёшон боша 7000 посудаҳо. И чойнику пиёлаю тарелкаҳои ҳама чӣ дора. Чизошон 12тагиай, смотря ба ҳамо количество бо нархшаш ҳархел мешава. Иам 10000. Инаи посудаҳо 9000. Посуда ки бисёр шава выбрам душвор мешавадам. Да иҷада бо инаи чизоям мефурӯшанд. Кастрюлаҳои ОМСу Эврена, термосу чойникҳои чиам мефурӯшанд. Не наборошон боша 12000 будиян. Якду чизра агар кам ки куна бо 10000 да медодай. Тортгира кам дора. Не шишагиё доштиям бо 5000. Неё акция шида будиян, скидка 2500 да медодиян ёя. Нигиндориям хеле. Болонгиёш боша 4000. Ҳамун набори 12000. Агар якду чизра гира 10 да медода. Инаи шишагиёи поён боша 5000. хай ҳамаи вкусаш ҳархелай. Духтаро бинен кадоми да ки чӣ хеле маъқулай, метавонен омада гирен амҷа. Мада инаи ё маъқулан, ё 11000. Багема ёшам. Инаи ёям ҳамон нархай 11000. Баъд иҷада бо пардоҳои туркӣ ҳастай. Пардоҳоям нархаш ай размераш вобастагӣ дораю, ай ҳамон велюраш, ай материалаш да. Иҷа пардоҳашон ҳамаш ай 160 сар мешава, 180 сар мешава. Чиш бараш дарозиш ай 14 то бо боло. Баъд инаи посудаҳоям 10000 будиян. Посудаҳо ҳамаш 7000. Инаи посудаҳоям 10000 ёш 7000. Бо ай ҳамиё 6000-ашам будай. Якду чизаш кам и ҳамхали. Масалан салатница надора ҳамхали чизо, баъд нархаш бо кам мешидай. Иҷада бо салфетницаю ҳамхали чизо мондагиян. Инаи посуда боша 12000 барое ки количестваш зиёд будай. Баъд инаи дастсофгиракҳоя бинен 1000 сомонӣ нигиндор. И уже дига магазинай. Ини посудаҳошонам 10000. Не, ё 12000 и посудаҳо. Анаи посудаҳоям 11000. Ини посудаям 11000. Иҷада бо як та мевагираки калонаш зиёд будай. Уҷада якта буд, а иҷада дута мевагираки калонай. Ё 11000 багемаошон. Инаи ёшон 6000. Ина багемао. А инаи ё боша 9000. Инаи нигиндорои чиш 12000 буда. Ина нигоҳ кунед.
хай ҳар каса вкусаш катида касида мақулай метунам хеле гира. Бисёрам посудошу набинен выбор бисёрай. Духтаро касида ки дар кор боша омада ҳаминҷая тамошо кунен. Баъд бо инҷа дигар магазин дуромадем барои гирифтани чойнику пиёла посудоям хеле ина бада мақул шидан посудоҳо шабине бо ё конфетницаам дора мешава ки бо печенкам хеле чизо монен. Чанд намуд расветкан гулошон узорошон ҳар хелаан. ина багемаям ҳаст иҷада 10,000 будай фақат ҳами бардови дораю баъд айну голдай чихе ҳамо хеле шбо ҳастай хай бо нигин дора дигар хелтаре камтар салфетницаям дора ина ин хеле нунбо ҳаст шишагӣ. хеле ки гуфтум духтаро выбор беҳад калонай тамошо мекунӣ намефаҳмӣ кадомша бигирӣ. Мо духтаро ҳаминҷа магазино 3 рӯз подряд омадаем. иншоалло мехоҳем ки маърака кунем хонадароён кунем барои ҳамо посудои нав гуфтем бихарем барои ҳамо мо ҳаминҷа 3 рӯзае кати шавҳарам омада посуда кофтесем. небинед чӣ хушрӯан ё бо зиёдтӣ салатница доран. Духтаро мо хона омадаем якта чӣ гирифтам дастархон гирифтам набинед чихе дастархони хушрӯай 180 ба 410 будай лекин барои столои ман калонӣ кард. ду хонтахтаи 1.5 ба 120 гирифтем ида калтагӣ кард. инаи боша посудоҳои мояи духтаро харидем ба мо ина ҳозир ман мехоҳам ки иёя бироварда ҳамаша шушта қоқ карда баъд ҷобаҷо кунам. инаи намудша мо харидем духтаро беҳад маъқул шидан посудош хушрӯ иншоалло ки аку бисёр мода хизмат мекунада хурсандиҳо фақат истифода мебарем. инеёш боша ай инаи посудои багема ина бинед духтаро чӣ хел хушрӯа инамия мо гирифтем 12,000 гуфт хай мода ия 11 да додак 12 чиз дора. ина бора боша духтаро мо 7,000 харидем барое ки ино бо чӣ доштан салатница доштан. ҳозир ма духтаро ина посудоама шуштесам мешӯм ҳамашона қоқ мекунам и ҷобаҷо мекунам барои маъракая тайёр мешаванд. ина иҷада ма шуштам иқаша қоқ кардесам деҷа ина посудои нава ма ҳозир шустодам ҳамаша яборӣ шушта қоқ када мегирамшон тозаак онҷа бо коробкада бо ҳаст. якум рядаш тамом шид дуюм рядай дуюм ряда бо аллаку чизоша таваққӯшонаю дигар чизошон сиёша бо мегирем мешвам. инҷа принцессаи ман мультик тамошо дора. валейда смейся,
Хай намхе духтаро, ман бурам бо давоми посудоя тез бушувом и ҷамъ карда бигирам. Ина духтарома ҳама посудоя шуштам, қоқ кардам, гирифтам, ина ҳамаша болои стол дамондам. Инам халиҳо дета хунтахта харидем, ина 1,5 ба 1,20 дета. Ина ҳама посудоош чӣ-чӣ наборош даст. ҳазорон шукрона худованда барои неъматош. Ташаккури зиёд духтаро, ки то охири видео ҳамроҳи ма буден. То видеоҳои оянда худо ҳофиз. Интизор шавен духтаро, ин дафъ видеои маъракамона иншоаллоҳ ки сёмка мекунам.